Я нерам история манзура ба Ҷалол бахшида мешавад. Minus Production. имрӯз я таъриф мекунем қиссаи як духтарака. қиссаи духтар зуд гузашта, ҳама ошиқо бедарака. худоё дуо мекунем ҳама ошиқо бо ҳам бирасанд, якдигара дӯст бидоранд, асло ҷудо нашаванд. аввал духтар ошиқ набуда, ягон бача меҳ надошт, баъде ки тӯи ҳафташ рафт, як бача нигоҳаш дошт. духтарака нигоҳ мекард, манзура парвое надошт, нашид ахир пешиш омада, охир гапш партофт. гуфта ки мада маҳули мада ту ошиқ шидам. духтара гуфт намехоҳам, ман ошиқи ту намешам. бача камтар зиқ шидак, яки ҳаракат кардак, гуфт ман ӯро дӯст медорам, номешай. очаш гирифта, баъд бача занг мезанад, хатишиқа гап мезанад, мегӯяд бахто дӯсте доштам, бету дили ман мезанад. дили духтара меёвада, охир ошиқ мешаванд, бо ҳамдигар меҳр мекунанд, ҳар соат гап мезаданд. Minus Production. айбан хелам мегзарад, бача хозгорӣ мерава, оча шарозӣ карда ва духтаракша мебарад. номи бача ҳаста Ҷалол, номи духтар Манзура. ҳардушон фотиҳа мекунанд, мебинанд хушбахтира. ошиқии ҳардушон хуши хурсанд мегузарад. духтарак мегӯяд дӯст доштам, бача ай ҳадди бад нера. намедонад ки бабни кай рӯзе хабараш мераса. Манзура пушаймон меша, мегардонад фотиҳара. мегӯяд чӣ ба хато кардам, аввал фикр накардам, гуфтам бе ӯ наметонам, не ки худам шикастам. Манзура ғамгин мемонад, чанд қад фикр мекунад. Ҷалол пушаймон мешавад, бабникира бас мекунад. айбан хела мегзарад, Манзура ҳолям ғамгинай, мегӯяд дӯстш медорам, то қаддар дилам ҳамуай. ба хотири дӯстдориш Манзура мебахшашад. Ҷалол корша партофта,